салом ба ҳаводорони футболи тоҷик. нашри навбатии фатҳро дар такя ба рақобатҳои даври 21-уми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум манзуратон мегардонем. даври 21-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум ғайри рақобатҳои пурэҳсос ҳамчунин дар ҷадвали чемпионат низ тағйиротҳои зиёд ворид кард. махсусан дастаи Сомон ки чанд даври охир мавқеи сеюмро ба рақиби ҷадвалиаш тими Моҳири Ёвон ҳадя карда буд, баъди ин давр боз ба ин мавқеъ баргашт. гап сари ин аст ки дастаи Моҳир ғайри интизор аз дастаи заифи чемпионат Исфараи шаҳри Исфара шикаст хӯрд ва 3 имтиёзи лозимиро аз даст дод. сомони Данғара бозии мушкиле муқобили Сарои Камари 5 дошт ва дар ин бозӣ ҳам натиҷаи рақобат ба нафъи Сомон набуд, аммо 1 имтиёз ба даст оварданд ва бо 1 холи зиёд аз Моҳир 1 зина боло рафтанд. дастаи Парвоз феълан аз ҳарифи ҷадвалии худ тими Ҳулбуки Восеб бо фосилаи 8 имтиёз қафо мондааст, аммо ин сабабҳои худро дорад. Парвоз ҳоло нисбати Ҳулбук дар тақвим 2 бозии кам дорад, вале дар сурати ғалаба дар ҳар дуи бозиҳои мавқуф монда ҳамоно имтиёзаш барои баробар шудан басандагӣ намекунад. бозии даври 21-уми дастаи Парвоз муқобили тими Душанбе буд, аммо дастаи Душанбегӣ вобаста ба ҷалб гардидани ҳайати бозингаронаш ба машқҳои дастаҷамъии мунтахаби то 17 солаҳои кишвар ва иштироки онҳо дар мусобиқаи ҷоми Осиё миёни то 17 солаҳо дар Сингапур то санаи 27 октябр наметавонанд дар мусобиқаи лигаи якум баромад намоянд. аз ин рӯ бозии дастаҳои Парвоз ва Душанбе бо ин омил мавқуф гузошта шуд. Ҳулбук бошад рақобатҳои худро бо маром идома медиҳад ва ғолибиятҳои пайҳамро ба даст меоранд ки феълан садри ҷадвали мусобиқаро моли худ кардаанд. дастаи комил аст ва умедворам дар сурати риҳо ёфтан ба лигаи олӣ метавонанд дар он дивизион ҳам муваффақ шаванд. мо зиёд мехоҳем ин дастаро аз наздик рафта як барномаи комил барои мухлисонаш омодаву пешкаш намоем, аммо чӣ хеле ки дар дастаи Ҳулбук инро ба кала намегиранд. инаш албатта ки шӯхӣ буд, вале хулас дар нашри навбатии барнома чанде аз рақобатҳоро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор додаем ки пешкашатон мекунем. сараввал аз бозии дастаҳои Ҳулбук ва Ёқути шаҳри Ваҳдат шурӯъ мекунем. мисле ки дастаи Ёқут билохира фаҳмид ки муқобили тимҳои лигаи якум бозии арзанда карда мешавад. онҳо бо шиёри дастаҳои пурқувватро азият медиҳем ва ба дастаҳои миёнаҳолу заиф имтиёз ҳадя мекунем ба пеш мераванд. дар даври қаблӣ онҳо дастаи Сомони Данғараро шикаст дода буданд. дар даври 16 бо дастаи Парвоз ки он вақт тими шимоли кишвар дар садри ҷадвал буд мусовӣ карда буданд ва инак дастаи садри ҷадвали феълӣ Ҳулбуки Восеро ба танг оварданд. ҳарчанд дар рафти рақобат бартариятро бозингарони Ҳулбук бар зимма гирифтанд, аммо футболбозони дастаи Ёқут вазъиятҳои хеле хатарнокро дар назди дарвозаи мизбонон таъсис медоданд. ҳатто дар рафти бозӣ дар чанд фурсат бозингарони Ҳулбук маҷбур шуданд ки пурра ба хати дифоъ нишинанд. Ёқут ки дар аввали мусобиқа атрофи таҳхонаи ҷадвал чарх мезад, ҳоло ба мавқеи даҳум баромадааст ва бо услуби бозии хеш чашми дастаҳои дигари мусобиқаро тарс додааст. хулас бозии дастаи рақами 1 чемпионат муқобили дастаи рақами 10 чӣ хел сурат гирифт? ҳатман тамошо намоед. бозии дигари даври 21-уми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якум дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Восеб ба номи Теша Исмоилов бо иштироки дастаҳои Ҳулбук ва Ёқути шаҳри Ваҳдат баргузор шуд. аз дақиқаҳои аввал дастаи Ҳулбук ба ин бозӣ ба ҳайси муддаӣ барои ғолибият ба майдон омада, муқобили дастаи Ёқут бозии ҷолибу диданӣ нишон дод. футболбозони ҷавони дастаи Ёқут бошанд ба ҳама фишорҳои дастаи соҳибони майдон тобоварӣ намуда, мудом ҳамлаҳои худро низ дар назди дарвозаи рақиб созмон медод. имкониятҳои ҳарду даста дар нимаи аввали майдондорӣ хеле зиёд буд ва ниҳоят дар дақиқаи 39-уми майдондорӣ баъди як ҳуҷуми созмон дода аз ҷониби рости майдон нимҳимоятгари дастаи Ҳулбук Мирзо Абдуллоев Зайдулло бо сар тӯбро вориди дарвозаи рақиб намуда, ҳамин тариқ дастаи Ҳулбукро дар ҳисоби бозӣ ба пеш баровард. дар идомаи бозӣ дастаи Ёқут баъди иҷрои зарбаи стандартӣ ба задани як гол даст ёфт, вале мутобиқ ба қоидаҳои футбол голи задаи меҳмонон офсайд ҳисоб шуда бекор гардид. ҳамин тариқ қисмати аввали майдондорӣ бо ҳисоби 1-0 бар нафъи дастаи соҳибони майдон ба анҷом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар нимаи дуюми майдондорӣ низ ҳарду даста пайҳам ба ҳуҷум гузашта чандин ҳолатҳо ва имкониятҳои хуби голзаниро созмон доданд, вале дар ин қисмати бозӣ дигар
дастаҳо ба задани гол шарафёб шуда натавонистанд ва ҳамин тариқ дастаи ҳулбук пешсафи лигаи якуми Тоҷикистон тавонист ки ғалабаи сахту сангинро муқобили дастаи Ёқут ба даст оварда соҳиби 3 имтиёзи дигар шавад. Баъди ин ғолибият дастаи ҳулбук аз 20 бозӣ анҷом дода 52 имтиёз ба даст оварда дар зинаи якум боқӣ монд. Дастаи Ёқут бошад бо касби 18 имтиёз аз 19 бозӣ анҷом дода дар зинаи даҳуми ҷадвали мусобиқа қарор гирифт. бозӣ ҳам як бозӣ ҳама мушкили шуд камтарак нисбати бозӣ гуфтанем ки ҳай он мақсаду мароме ки дар назди даста монда будем қариб ки иҷро шуд. дастаи мо як қадам барои ғолиб омадан дар ин чемпионат қадами устувори худро бомонд. ба бозингарон раҳмати калон барои бозиашон бозиам камтар хай бозӣ хел бигем ки аз ҷиҳати тактика ва стратегӣ камтар баро монда шуда буд. бачаҳо он мақсаде ки доштанд мақсадро мо чӣ мақсаде ки монда будем иҷро карданд. бозӣ бад набуд. бозӣ гӯем ки баробарам буд, хато намекунем. дар қисми аввали бозӣ лаҳзаи 100% голзаниро мо истифода бурда натонистем. дастаи ҳариф дастаи ҳулбук аз лаҳзаи голзанӣ истифода бурд. ҳамон голи баъд дар охир голи ғалабовар шуд. аз ҳисобе ки мо ҳамон лаҳзаи голзаниро истифода бурда натониста истодем. чанд бозии охир аст ки ҳамин мушкили асосии дастаи мо аст. бачаҳои даста бисёр бачаҳои ҷавонанд. мумкин ки аз ҳисоби таҷриба камтар танқис мекашанд, аз ҳамин ҳисоб бошад. дар оянда ҳамин самта бисёр кор мекунем, ҳаракат мекунем ки лаҳзаи голзаниро истифода барем. бозӣ бад нест, бозӣ бачаҳо бозӣ ба бозӣ хуб шуда истодааст. дар ин мавсими имсола 5 даври дигар боқӣ монда ҳаракат мекунем дар 5 давр бозиҳо натиҷаи мусбат ба даст биёрем. оянда баъд барои натиҷаҳо кӯшиш мекунем, ҳаракат мекунем, аз мавсими нав бо нақшаҳои нав кати корро пеш мебарем. яке аз бозиҳои дигаре ки баъди рақобат унвони бозии марказии давро соҳиб шуд, ин рақобати дастаҳои сарҳадчӣ ва саразми шаҳри Панҷакент буд. дастаҳо дар асл ҳарифи ҷадвалианд, чун мавқеъҳои ҳафтуму ҳаштумро миёни худ тақсим карданд. аз ин рӯ бозии онҳо аз рӯи шаҳомат воқеан як бозии пурэнерҷӣ буд. чандин фурсатҳои баҳснок ҳам дошт ки ин ҳолатҳо ба эътирози расмии дастаи саразм оварда расонид. баҳсу нофаҳмиҳо ва талоши беандоза барои муваффақият ҳардам мухлисонро водор мекард ки аз ҷой бархоста доду фарёд бизананд. бозингарони ҳарду тараф дар ташкил кардани ҳуҷумҳо фаъол буданд ва фурсатҳои голзанӣ зуд ба миён меомад. хулас ин бозии сербаҳс ба чӣ натиҷа анҷом ёфт, боз ҳам хабарнигори мо Дилшод Назирмадов шарҳ медиҳад. яке аз бозиҳои ҷолибу диданӣ дар даври 21-уми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якум бо иштироки дастаи сарҳадчии ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ ва дастаи саразми шаҳри Панҷакент дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Ҳамадонӣ баргузор шуд. бояд гуфт ки ҳарду даста дар нимаи аввали ҷадвали мусобиқа қарор дошта барои беҳтар намудани мавқеи худ ва дарёфти имтиёзҳои зарурӣ аз дақиқаҳои аввали майдондорӣ бозии ҷолибу диданӣ нишон доданд. дар қисмати аввали бозии имрӯза ҳарду даста имкон дошт ки дарвозаи рақибро рахна намуда ба задани гол даст ёбанд, вале имкониятҳои созмон дода аз ҷониби ҳамлаварон ба дурустӣ анҷом дода нашуданд. то андозаи маҳз маҳорати хуби дарвозабонҳои даста имкон надоданд ки ҳуҷумҳои созмондодаи футболбозон ба гол анҷом ёбанд. новобаста аз ҷолибияти бозӣ дар нимаи аввали майдондорӣ ҳарду даста боре ҳам ба задани гол шарафёб шуда натавонистанд ва ҳамин тариқ дастаҳо бо ҳисоби 0-0 ба танаффус баромаданд. дар нимаи дуюми майдондорӣ бошад амалу ҳаракатҳои хатти ҳамлаи дастаҳо бештар ҷолибияти бозиро афзун намуда барои ҳимоятгарон мушкилотҳои зиёдро ба миён оварданд. дастаи саразм баъди чандин кӯшишҳо ниҳоят ба задани як голи зебою шарафёб шуд. баҳризода палавон тӯбро дар нимаи майдони худ дарёфт намуда бо як гузариши зебо се тан аз ҳимоятгарони дастаи сарҳадчиро ба ақиб гузошта голи навбатии худро дар мавсими имсола ба ҳадаф расонид ки ин гол дар дақиқаи 54-уми майдондорӣ вориди тури дарвозаи соҳибони майдон гардид. баъди ин гол ҷолибияти бозӣ
бозӣ боз ҳам афзун гардида меҳмонон бештар идораи тӯбро ба даст гирифтанд. дар дақиқаи 60-уми майдондорӣ бошад дастаи Саразм ба задани як голи дигар даст ёфт, вале довари канорӣ дар ин маврид ҳолати нобозиро ба қайд гирифта гол бекор карда шуд. дастаи Сарҳачӣ бошад дар ин маврид якбора ҳуҷумҳои худро дар назди дарвозаи рақиб афзун намуд ва ниҳоят дар дақиқаи 68-уми майдондорӣ ҳимоятгари канории дастаи Сарҳачӣ Мирзошариф Ҳасанов аз канори рости майдон ба ҳуҷум гузашта бо як зарбаи ҳадафрас ва голи задаи худ ҳисоби бозиро баробар 1-1 намуд. дар идомаи бозӣ бошад имконият ва лаҳзаҳои голзанӣ аз ҷониби шогирдони Раҳматулло Фузайлов ва ҳам Нӯмон Ҳакимов дар назди дарвозаи рақибон бештар гардид, аммо футболбозон дар ин ҳолатҳо дигар ба задани гол даст наёфтанд ва ҳамин тариқ бозӣ бо ҳисоби 1-1 ба анҷом расид ва дастаи Сарҳачӣ бо гузашти 21 давр бори нахуст дар мавсим бозиро мусовӣ ба анҷом расонид. акнун дар даври навбатӣ дастаи Сарҳачии ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ дар сафар бо яке аз дастаҳои пешсафи Лигаи Якуми мамлакат парвози фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд майдондорӣ мекунад. дастаи Саразм бошад дар хона дастаи сардори шаҳри Турсунзодаро қабул хоҳад кард. Ну, прежде всего, мы на каждую игру настраиваемся, играем на победу. Это однозначно. Не так, как выходим и как получится. Естественно, хотели выиграть игру, но я думаю, игра получилась хорошая, интересная. Особенно понравилась болельщикам, потому что было создано очень много моментов. Ну, забили то, что могли. В принципе, я думаю, повели в счете, могли продолжить успех, развить его, забивать. Моменты были, но, к сожалению, допустили в обороне грубые ошибки, от этого пропустили гол и создали лишнее давление. А это всегда напрягает, чтобы главное не пропустить. Но я думаю, опять же, результат закономерный, и соперники, и мы создали достаточно моментов, но реализация желает лучшего. ба ин бозӣ тайёрии мо хеле тайёрии хуб дида будем. Ба ин бозӣ медонистем ки дастаи Саразм дастаи пурқувват аст, новобаста аз он ки имсол ба Лига Якум баромадааст ва дар ҷои ҳафтуме истод, аз ҳисоби холҳо ҳам аз ҳисоби бозиҳо ҳам аз мо пештар буд ва мо ба бачаҳо тайёрии нағз дидем. чӣ хеле ки мо як 4 бозии вазмин доштем, аз пеш гузарондем. Бозии хуб карданд бачаҳо. аз пеш бо ки боз дорем тайёриё чӣ гуна аз пеш бо бозии вазминтар дорем, фақат бозиҳои вазминомо мондагӣ аст. ягон бозии сабукро мо пас сар накардем, ҳамаи бозиҳо барои мо мушкил буд ва аз пеш бозии мушкил дорем. дар сафарим ба дастаи Парвоз аст ки ҳам яке аз муддаои ҷадвали асосӣ ҷадвал даста мебошад. ҳайбо тайёрии нақстар мебинем, мо ҳаракат мекунем ки аз он ҷо бехол барнагардем. акнун як мартибаи дигар рақобатҳои даври 21-уми чемпионати футболии кишварро бароятон шарҳу тавзеҳ медиҳам. Сарҳачӣ чӣ гуна ки гуфтем дар майдони худ бо дастаи Саразм 1-1 мусовӣ кард. дастаи Душанбе бошад ба сабабҳои дар боло ишорашуда бо дастаи Парвоз бозӣ кардан натавонист. дастаи Сомон бошад бо дастаи Сарои Камар бо ҳисоби мусовӣ ва бидуни гол бозиро хотима доданд. дастаи Исфара бошад дар майдони худ яке аз дастаҳои пурқуввати ҷадвал Моҳири Ёвонро бо ҳисоби 2-1 шикаст дод ва дастаи Сардор дар майдони худ аз дастаи ҳамсоя дастаи Шодмони Исор бо ҳисоби 2-1 шикаст хӯрд. дастаи Ҳулбук бошад дастаи Ёқутро дар майдони худ бо ҳисоби 1-0 мағлуб кард. ҷадвали умумии чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лига Якум ба таври зайл аст. дастаи Ҳулбуки Восе бо 52 имтиёз дар садри ҷадвал ҷойгир шудааст ва дастаи Парвоз бошад бо 2 бозии кам бо 44 хол мавқеи дуюмро моли худ кардааст. дастаи Сомон бошад акнун дар ин дар ба мавқеи сеюм баромад ва феълан дар ҳисоби худ 36 имтиёз доранд ва дастаи Моҳир бошад бо 35 имтиёз дар мавқеи чорум ҷойгир шудааст. дар таххонаи ҷадвал ҳамоно дастаҳои Исфара ва Файзкан қарор доранд. фақат тағйирот ҳамин ки дастаи Исфара ҳаминак ба мавқеи 12 баромад ва дастаи Файзкан бошад ба мавқеи 13 рафт. ҳар дуи дастаҳо бошад дар умум 12 холиро моли худ карданд. даври 22-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум ба таври зайл сурат мегирад. дастаи Парвоз дар майдони худ дастаи Сарҳачиро қабул мекунад ва дастаи Ёқут бошад бо дастаи Исфара нерӯсанҷӣ хоҳад кард.
дастаи саравз дар майдони худ дастаи сардори шаҳри турсунзодаро интизор аст ва дастаи сарои камар бошад дар майдони худ яке аз дастаҳои пурқувват ҳулбуки восеро қабул мекунад ва яке аз бозиҳои марказии даври 22 ҳам маҳз ҳамин даста унвон дода мешавад. Дастаи моҳир бошад бо душанбе бозӣ мекунад ва дастаи шодмон дар майдони худ дастаи файзкандро интизор аст. ин рақобатҳои даври 21-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум буд ки онро ман Фирдавси Хурсанд бароятон шарҳу тавзеҳ додам. То нашри навбатӣ шоду пирӯз бошед.